салом дӯстон, айни замон дар сеюм база қарор дорем назди гардиши фурудгоҳ ноҳияи Шоҳ Мансур. Дар инҷа худи чордумаи гардиши фурудгоҳ ва ростро ба сӯи Садбарг. Дар инҷа бошад худи сеюм база ва камтар болотар жил массив. Хонае ки ба иҷора супорида мешавад дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошшона иборат мебошад. хонае ки ба иҷора супорида мешавад дар якум ошшонаш ҷойгир аст. ворид мешавем. даруни бино чӣ хеле ки мебинед, подъезди бино ба пурраги таъмир дорад ва худи хонае ки марҳамат дӯстони азиз, худи хонае ки ба иҷора супорида мешавад ду хонага мебошад бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар якум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст ва аз таъмир ҳеҷ кас накарда нест дӯстони азиз. хонаи нав аст. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. ҳамагӣ як остановка болотар аз чордумаи гардиши фурудгоҳ. дар наздикии хона якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, маркази шаҳр, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. хулас минтақаи беҳтарин аст барои зиндагӣ кардан. нархи ҳармоҳа пардохти хона бошад 4000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷорӣ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. фақат оилавӣ пешниҳод дӯстони азиз. марҳамат навозона шумо мекунед. дар инҷо даромадгоҳ бошад, роҳу рав аст, ошхона, якум, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхона ва ҳаммон. ошхона дӯстони азиз. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, таъмири хона таъмири нав аст. дар инҷо ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст. дар инҷо бошад ҳаммон. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.